салом бинандагони хабар тиҷӣ, ман умедворам ки ҳама тансиҳату саломат ҳастед. ва чихеле ки дӯстони азиз, ба гуфтаи муҳоҷирони мо ки супориш дода буданд ки фаҳмед аз парвози Сочи ва Питер, яъне Петербург Душанбе ва Сочи Душанбе. мо дирӯз суҳбат кардем, телефон кардем ба онҳо ва ҳамсуҳбат шудем ба коргарони аэропорт ва онҳо гуфтанд то ҳамин 10 май ба 10 май бояд парвоз мешуд, буд гуфтанд, ҳатто билет ҳам буд аз Сочи Душанбе. вале ба чихеле ки онҳо фаҳмиданд дар Душанбе дар Тоҷикистон коронавирус пайдо шуд, билетҳо ҳама отменит шуд ва перенесион шуд. яъне билетҳоро ҳама ба 10 не ба июна монданд, вале то охири майам намешавад. насчет Питер ҳама хел аст. онҳо ҳам отменит карданд ки парвоз буд, яъне билет буд. чиба ки дар Душанбе ҳозир як командаи гурӯҳи урусҳо россияно ҳастанд. онҳо мехоҳанд баргарданд ба Россия, вале онҳо ҳам наметавонанд баргаштад, чунки коронавирус пайдо шуд дар Душанбе, дар Тоҷикистон, вале инҳо аз ин ҷо отменит карданд рейсҳоро. вале дӯстони азиз, хабари хушам ҳаст ки дар моҳи июн билет ҳаст. Сочи Самарқанд, яъне метавонед 5 июн Сочи Самарқанд, муҳоҷироне ки дар Сочи ҳастанд метавонед билет харед и парвоз кунед. барои он ки Узбекистон Самарқанд он ҷо коронавирус вообще паст аст ва нест пашти. метавонед через Самарқанд баъд ба шаҳрҳои худатон равед, ба Душанбе ё ки дар дигар ҷо. хотя Узбекистонам маҳкам кардагӣ, дар он ҷо границаи Панҷакент ҳаст. но шумо метавонед ҳама хел кунед. агар насиҳати ман ҳамин аст ки ба шумо лучше ждат кунед моҳи июнро, аз 5 то 10 июн бояд шавад билет, чунки коронавирус намедонед авҷ мегирад ё намегирад дар Тоҷикистон. агар дар Тоҷикистон авҷаш калон бисёр шавад, дӯстони азиз, ин боз ҳам дер мешавад, боз ҳам дертар мешавад, чиба ки Россия, самолёти Россия намепарад. дӯстони азиз, ягон савол дошта бошед, ҳатман нависед, мо дар ҳар яки саволи шумо ҷавоб медиҳем. хайр, то боздид.